ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хубу сиҳат ҳастед. ҳамаи шуморо ба каналмон хуш омадед мегӯям. раҳмат ки бо мо ҳастед, моро дастгирӣ мекунед. Дастгирии шумо пешравии канали мо аст. бо дастгирии шумо дӯстони азиз ба ҳамин рӯза расидем. аз ҳар яки шумо ман миннат дорам. миннатдории хидмат ба ҳамаи шумо мерасонам ки маро дастгирӣ мекунед. имрӯза влогмона сар мекунем ай субҳона. дӯстони азиз, баъзе ману шавҳарам субҳона мекунем, баъд ҳар кас ба ҷои кори худаш мерава. ана дина бегаи ман моҳӣ пухта будам, пирашкӣ карда будам. начинкам ки тамом шуд, мондагӣ хамирша чалпак кардам. чалпак беҳад аҷоибот омадааст. касе субҳона карда иста бошад шумо дар иштиёи таом, модам ҳамчунин. дӯстони азиз, дӯстони азиз, чӣ хеле медонен очаи ман дар гули ясмин шаҳри Конибодом кор мекунанд. ана гулора бинен чӣ хел хушрӯ. хостам камеам бошад таби шуморо болида гардонам. дӯстони азиз, ин гулора бинен чӣ хел хушрӯа, беҳад мада маъқулай. ана очаи ман бошад барои ман сухани мара не нагуфта видео кардан рӯй кардан. беҳад миннатдорум аз шумо модарҷони азиз, вақтатонро дариғ надошта ба ман видео карден, рӯй карден. ҳамин як ҳафта мешавад ки очаи ман беҳад серкор шидаган. қатишон хеле бугӯи ранги пешина гап намезанем. очама занг мезанам, очам ҷавоб намедиҳад, барое ки мегам беҳад заказо бисёрай. бачам ҳамин смс нависта мемонам: бачаҷон дастам бандай, бекор шидам, зангат мезанам. як рӯз мегузарад, ду рӯз мегузарад, бахай бо занг мезананд. кай вақтшон шид, занг мезананд. ана бинен ҳозир ино бобои барфин, снегурочка, инаи Микки Мавзо, ино як командаҳанд. бинен чӣ хел таби кӯдакҳоро болида мегардонанд. барои хурсандии фарзандакошон ҳамашон заказ мекунанд. бобои барфин, снегурочка. ана даиҷа боша бо шоколадҳо ҳозир сохта истанд. ҳозир ки соли нав шида истай, барои ҳамин бисёр заказҳошонам хеле дадурни коробка шоколад, ҳамаи чи дастсабато мевагӣ, чизе хоҳанд ҳавая сохта бурда дода истанд. ай и коробкаҳо ягала сохта мондагиянд. ҳозир бо дар давоми видео мебинем. дӯстони азиз, да дастакот ҷонум очаҷоне, ай чаллаҳакот шинохтам дастакота очаҷон. беҳад пазмони ҳамон дастакот шидагиям е модари ҷон. ай ҳамин дасту чаллачаот шинохтам. ин дастакота бихӯрам е очаи ҷон. ана рӯзи дуруз ино мешинанд, бо ягонаи очам омада ёрдам медиҳанд. ана Манзура хола, агар видеои мара дида иста бошен, шумодам салом. ана фақат мегӯем ки мада номи мара намегирӣ, ина номи шуморо гирифтам. Манзура хола, зинда бошен, ҳама вақт дар пеши очаҷони ман бошен. ҳамин наворам бошад тамошо мекунам, беҳад хурсанд мешавам. дӯстони азиз, барое ки одамоне ки заказ кардагиянд барои наздикони худ мебаранд, метиҳанд очаамшон Микки Мавз мешаванд. ина ҳозир соли нав ки ай бобои барфӣ шида истанд, чӣ шида истанд, беҳад ҳамон одамо мисол бисёр кӯдакако хурсанд мешаванд, барое ки хонашон бобои барфӣ бо падаркаҳо меравад. ана манам хурсандам беҳад. очама гуфтам бисёр дарам хеле видео карда партоен, дар каналам партоям. очам гуфтам бачам вақти телефонқапӣ надорам. ҳамин видеоҳоро ман чанд рӯз нигоҳ карда истодам ки очам рӯӣ мекунанд, аётшон буромадай. хайдина бега шавда занг задам, гуфтам оча я видеом намекунен, ба хай видео карда рӯим кардам. ана хешу табори очам дар шаҳри Обнинская ҳамаи заказҳоро вай қабул мекунад ва очаашдам мефаҳмонад. баъд очааш қатъи очаи ман ҳамаашонам тайёр мекунанд. ана букетҳоро соз мекунанд, ҳам хеле корзинкаҳо мекунанд.
анам хелӣ шуда ино як компанияи зӯрам мебаранам хел ҳама заказорам мебаранд мерасонанд да вақташ. И гуло бошад гулои арӯсиай дӯстони азиз, букетакҳои хушрӯ. давраҳои мода хеле букетҳои хушрӯ набуд дӯстони азиз, гулои дроз буд да букет. ана иҷа боша агар даруни магазин шонай дар ин коробкаҳо ҳамаро ҷамъ карда тайёр карда мондагиянд. ана бинед чӣ хел хушрӯ карда ҳозир дар иҷа бо як ёрдамчи дигам гирифтагиянд. манзура холам ҳамсоямонай ана ваёям омада ёрдам медиҳанд. 3 каса кор карда истанд аз ино. беҳад магазиншон да заказ бисёрай, барои ҳамин то 9-11 кор карда истанд. ана то ҳатто мишка ҳамаи чира доранд. мишкора бинед гулои фасон, гулои тубакӣ, гулои букет, ана гулои шоколаддор ҳамаи чира доранд. беҳад магазин мада маъқулай. магазини хай гул да ман ягон бор кор кардагӣ нестем. ино худшон дар Россия точка доштанд. точкаям хел гул. ана бо Тоҷикистон рафтанд, дар Тоҷикистон карда истанд. хай одаме ки кор мекунам бига агар дар ҳамон худи Тоҷикистонам кор мекунам. ин мишкачаҳо ҳамаш ай 50 сомон сар шидагӣ то 700-800 сомона ҳай. беҳад мишкачаҳои хушрӯ то ҳатто ҳамаи чиза доранд. ҷои намоз, китоби Қуръон, ҳамаи чира доранд. фикр мекунам ин наворе ки ай ҷои кори модарҷонам буд ба шумо писанд омад. дӯстони азиз, кӯшиш кардам ки камеам бошад таъби шуморо болида гардонам. ана и буд навор аз ҷои кори модарҷонам. ана иҷада бошад дӯстони азиз, ману шавҳар рамози хӯроки шом мехӯрем. ана ман имрӯз барвақтарак аз ҷои кор омадам. соат 3 да хонада будам. ҳар рӯз соати 5-6 да меомадам. имрӯз барвақтарак омадам. баъд самбуса ворид, самбуса пухтам. аз зиёдати хамири самбуса 2 фатири варақӣ кардам. ҳозир зимистон шуда на қурутоб мефорад, на шакароб. барои ҳамин қанчои қатӣ хӯрданша дар зимистон нағз мебинем. ана бода иҷа боша мурғи картошкара дар духовка дам кардам, пухтам. ана мо дар иштиёи таом дӯстони азиз. то влогҳои оянда Аллоҳ нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр то боз.